یک минута видеоброшени именно барои группаи экстремистои 24. шура гӯш кунед. Исоқов Аюб як сол зиёд мешавад ки серьёзни зидди шумо группаи 24 экстремистҳо ва назарияи террористҳои запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Исоқов Аюб зидди шумо ҳақиқатан гап задест. Группаи 24 экстремистҳо гӯш кунед хушро. Спонсоротон, одамое ки дар эфиротон дастгиритон мекунанд, одамое ки класс мемонед чӣ мегӯед, одамое ки комментария хубтон менависанд, одамое ки қаддитон зиндагӣ доранд, ай 18 боло, шумо барои мара проститутка ҳастед. Серьёзно гуфтесам, серьёзно. Шумо барои мара проститутка ҳастед. қадри шумо чанд ҳазорен намедонам. 2-3 ҳазор зиёд нест. бовар кунед, бовар кунед. Ягон евро меёфта бошад. 2 рубл. Ну, мо тоҷико шери нарем. Неми 2 рубл. Қадри шумо 2 рубл метумтон гуфтум. ёки бо бугум барои далбаёботон. Спонсоротона, одамое ки дар эфир дастгиритон мекунанд, комментарияи хубтон менависанд, класстон мемонанд ва одамое ки қаддитон зиндагӣ кардесанд, ай 18 боло. И барои тупоёе ки группаи 24 экстремистҳо 95% тупоёе. қадри шумо 2-3 ҳазор зиёд нестед. ман мехостам 1 рубл не ки 1 рубл набуда кашлоб. 2 рубл мо шеҳрои нари тоҷик шедре. 2 рублтон метавон истифодатон мебарам. Хорошо? қадди Исоқов Аюб ранги кӯдак гап назанед. Исоқов Аюб дар канса зидди терроризм, зидди экстремизм бароса хоҳад бурд. Исоқов Аюб ояндаи муфаттиши именно барои терроризм ва экстремизм. Исоқов Аюб серьёзный буд и серьёзный мерава. Просто мара хандам меёги комментария менависем ки номери телефонта бинавис агар мард бошӣ. номери телефони мара тамоми мардуми шариф тоҷик медонанд. дар эфиром дар рӯи экран 3 соате ки ман эфир дорам дар рӯи экранай. позор. Тоҷикистон фақат ба пеш.